пешави рабари шумо як чиза расондани бародаро ин кӯдаки 3 сола ба кӯмаки шумо ниёз дорад. ин кӯдак касали фалаҷ аст, маъюб аст. шахсое ки мехоҳанд хайр кунанд бародаро пеши моҳи шарифи рамазон, марҳамат номерои карташ дар рӯи экран. агар ягон саволе дошта бошед номерошон дар рӯи экран, ҳатман занг зада аз ҳоли ин кӯдак хабар гиред. ҳозир видеоша мемонам бародаро, ҳама каса тамошо мекунед. Так он не ходит самостоятельно? Нет, не ходит, сходит. Ходит, не ползает? Нет, только поворачивает, потом как-то. Когда мама помогает, он чуть-чуть пользует. Не говорит? Ну вот так, нет, да, вот так все. И все понимает. Да? Так, судорог потерь сознания не было никогда? Еще не написано, ты помешай пальцем с бумагой. Сейчас я вам дам направление. А в Дыбовской, где вы будете, там может быть вопрос о ботулотоксине не стоял? Нет, они хотели как раз, потом по поводу там комиссия была Да. с ним. Врачи, потом они посмотрели и сказали через 3-4 месяца. А это прошло в мае месяце. Ну вот сейчас они там и посмотрят. Если нужно будет, значит, ботулотоксин, они там сами определятся, дадут вам определенную бумагу, и вы получите этот ботулотоксин в поликлинике по месту жительства. Там они все расскажут вам. Вот это я, наверное, имела в виду, ботулотоксин. Но это уже они там делают заключение, когда все вместе смотрят ортопед, врач ЛПК, физиотерапевт. Они были все врачи, как мы с тобой потом. Ну, тогда, видимо, не было необходимости. Я хочу с вами посоветоваться, как врач-невролог. Есть такие врачи, мехоҳӣ граница гузарӣ, аммо намедонӣ ба кӣ муроҷиат кунӣ. пас марҳамат, ин бародарон тӯли чанд сол аст ки кору фаъолият доранд ва то ҳол ягон шикоят накардаанд. мошинҳои замонавӣ дорои вайфай бепул. хубии компания дар он аст ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо аз ҷумла патент, регистратсия, запрет ба шумо кӯмак мекунад. ва агар дар роҳ мушкили бо гайё бошанд, ин бародаро худашон ҳал мекунанд. шахсое ки айноми канали беминат гап зананд, ба онҳо 500 рубл скидка. хати сарҳад, Москва, Қазоқистон. опели фурӯшӣ, соли бароришаш 10,000 сол, мотори 1.616, гази евро 4, бензин, мошин дар ҳолати бен ниҳоят қубай, нархаш 20,000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. ва агар суоле дошта бошед, агар нофаҳмо боша бародаро, номерош дар рӯи экран, ҳатман аз ҳамин бародар бипурсед. дайво некси, соли бароришаш 1995, мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, нархаш 7,000 сомонӣ. ва агар ягон танген боша, баш на баш алиш мекунанд. агар ягон мошинга боша, ин бародаро хичон болои пул медиҳанд. номерошро дар рӯи экран, ҳатман занг занед бародаро. ва агар ягон чиза нафаҳмиден, метавонед ба ҳамин номеро занг зада ва бифаҳмед. мерседес бензи фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мошин дар ноҳияи Сарванд қарор дорад, газ евро 4, бензин, мотор ДВД, мошин дар ҳолати хубай, документош то моҳи январай, нархаш 33,000 сомонӣ. номерош барои занг задан дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед. опел астраҷи караван, мотор 1.6, газ, бензин, мошин дар шаҳри Қирғантепа қарор дорад, документош тамом шудагиай, мошин дар ҳолати хубай,
нархш 20000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран. ҳатман занг занед ва агар саволе дошта бошед метавонед аз ҳамин бародаро суол карда ва ҷавоби худро бигиред. номерош дар рӯи экран. ҳатман занг занед. Toyota Cresta соли барорӣ 6999, бензин, коробка автомат, мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, 4 баллони нав, нархш 22000 сомон. одами конкретни боша, занг зана бо савдо мешава. номерош дар рӯи экран. ҳатман занг занед ва агар ягон саволе ки дошта бошед нофаҳмо бошад метавонед ба ҳамин бародаро муроҷиат кунед ва ҷавоби худро аз ҳамин бародаро гиред. Daewoo Nexi соли барорӣ 6997, мотор 1.6, газ бензин, мошин дар шаҳри Ёвон қарор дорад. алиш мешава бо Opel Hatchback, болои сумета. шахсое ки агар Opel Hatchback дошта бошанд метавонанд ба ҳамин бародар ба ҳамин номерое ки дар рӯи экрани шумо ҳозир пайдо мешавад ҳатман занг занед ва суҳбат кунед. номерош дар рӯи экран. бисёре бародаро хоҳиш карда буданд моро ки Opel Astra-G'ра камера кунем. ина бародаро баҳри шумо Opel Astra-G соли барорӣ 6999, мотор 1.6, газ бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар наздикии бозори Корвон. нархш 25000 сомонӣ бо савдо мешавад. шахсое ки агар харидори конкретӣ бошанд метавонанд ба ҳамин номеро занг зада ҳамсуҳбат шаванд. номерошон дар рӯи экран. ҳатман занг занед бародаро. замини фурӯшӣ. замин дар пушти масҷиди Меҳкалон, оксой 6 сотӣ, 2 хона фундамент дохтагиай. нархш бародаро 55000 сомонӣ бо савдо мешавад ва нашоти ҳуҷҷатҳо документош 100% бародаро. номерош дар рӯи экран. ҳатман занг занед ва суҳбат кунед. агар ягон чиз нафаҳмед бародаро метавонед ҳамин бародар муроҷиат кунед ва ҷавоби худро бигиред. Lada Piora соли барорӣ 2011 сол, мотор 1.8, бензин, мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, 5 моҳа документ дорад, аккумулятораш навай, ҳама чизош қоидавиай. нархш 29500 сомонӣ срочно фурӯхта мешавад. номерош дар рӯи экран. метавонед ҳатман занг занед. бисёре бародар хоҳиш карданд ки Opel Hatchback-ро камера кунем. марҳамат. соли барорӣ 6996, мотор 1.6, газ бензин, нархш 25000 сомонӣ, мошин дар Душанбе қарор дорад. номерош дар рӯи экран. метавонед занг занед. Opel Vectra фурӯшӣ. соли барорӣ 6996, мотор 1.8, газ бензин, мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, нархш 17000 сомонӣ. и бародар монда срочни сум дар кора. шахсое ки срочни мошин хариданиянд метавонанд ба ҳамин номеро занг зада ҳамин мошина бихаранд. бисёре бародаро хостанд ки Mercedes Kompressor ба навор гирем. ина марҳамат бародаро. Mercedes Kompressor соли барорӣ 2001 сол, мотор 1.8, мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, нархш 45000 сомонӣ, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. номерош дар рӯи экран. метавонед занг занед. Toyota Corolla фурӯшӣ. соли барорӣ 2005 сол, мотор 1.6, коробка автомат, мошин дар ҳолати бениҳоят хубай, дар шаҳри Душанбе мошин қарор дорад. номерош дар рӯи экран. ҳатман занг занед. нархш 45000 сомонӣ. Mercedes сечкаи фурӯшӣ. соли барорӣ 6998, мотор 1.8, газ бензин,
ماشین در شهر دوشنبه قرار داره. نرخش 55,000 سومانی. نمرش در روی اکران. حتما زنگ زنید. با همین ویدیو امروزه ما برادرها به انجام میرسه. چخیلی که ما وعده کرده بودیم ماشین خستگی شما را کوشش کردیم که پیشکش کنیم برادرها و شخصایی که ماشین خواهش کردن ما نتونستیم عذر نصیب کرده در دیگه ویدیو با ما پرتویم. از شما احترامانه خواهش در کانال پادپیسات سکنید، لایک مونین، ویدیو را پادلیت سکنید، در ایمو، وایبر، واتساپ کانتکت توین که کار ما پیش روه. روز چهارشنبه با ویدیوی نو برای برادرها انتظار باشیم. پادپیسات سکنید. و برادرایی که شخصانی که ماشین فروشی، خانه فروشی یا اینکه زمین فروشی داشته باشند میتونن به همین نمره روان کنن. با طریق ایمو، وایبر ما نصیب کرده در ویدیو آینده من میپرتویم. فکراتون درباره همین ویدیو در تای کامنتر نویسین برادرها. خیر تا بازدید تا ویدیو آینده.